дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв вобаста ба қонунигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванде ки ба таври ғайриқонунӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд, аз 18 декабри соли 2019 дар вилояти Суғд 6 нафар мақоми ҳуқуқии худро ҳамчун шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон қонунӣ гардонид. муҳлати муайянсозӣ ва қабули аризаҳо оид ба бақайдгирии вазъи ҳуқуқии шахсоне ки таҳти амали қонун қарор мегиранд то санаи 25 декабри соли 2022 гузаронида мешавад. имрӯзҳо дар заминаи сиёсати инсондӯстона ва сулҳпарваронаи роҳбарияти олии кишвар бо мақсади таъмини шароити арзандаи зисту зиндагӣ санадҳои меъёриву ҳуқуқӣ аз ҷониби мақомоти қонунгузор марҳила ба марҳила ба замони муосир мутобиқ карда шуда истоданд. қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв вобаста ба қонунигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванде ки ба таври ғайриқонунӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд, аз ҳамин гуна санадҳои ҳуқуқӣ аст ки аз санаи 18 декабри соли 2019 мавриди амал қарор гирифт. қонуни мазкур асосҳои ҳуқуқӣ ва ташкилии аз ҷониби давлат гузаронидани иқдоми якдафаина оид ба афвро ҷиҳати қонунигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванди давлатҳои собиқ Иттиҳоди ҷумҳуриҳои шӯравии социалистӣ ки ба таври ғайриқонунӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд муқаррар менамояд. шахсоне таҳти амали ин қонун қарор мегиранд ки онҳо то санаи 31 декабри соли 2016 ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид гаштанд. дар хадамотҳои шиносномавию ба қайдгирии вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз ҷумла вилояти Суғд барои қабули муроҷиати шаҳрвандон шароит ва муҳити созгори хизматрасонӣ фароҳам карда шудааст. муҳлати муайянсозӣ ва қабули аризаҳо оид ба қайдгирии вазъи ҳуқуқии шахсоне ки таҳти амали қонун қарор мегиранд то санаи 25 декабри соли 2022 гузаронида мешавад ва имконияти хубест барои ба даст овардани шаҳрвандӣ. хадамоти шиносномавию ба қайдгирии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд иттилоъ медиҳад ки то санаи 22 октябри соли ҷорӣ 6 нафар шаҳрвандон зодагони Тоҷикистон ва ҷумҳуриҳои ҳамсоя ки то ин дам шаҳрвандии ягон кишварро ба даст наоварда буданд, бо татбиқи меъёри қонуни мазкур соҳиби гувоҳномаи иқомати доимӣ гардиданд. хадамоти шиносномадиҳӣ аз шаҳрвандон даъват ба амал меорад ки меъёри сабукидиҳандаи қонунро самаранок истифода баранд ва ҷиҳати қонунигардонии мақоми ҳуқуқӣ ҳамчун шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ба хадамотҳои шиносномавии маҳаллизист муроҷиат намоянд.